дӯстони азиз, дар иҷа бошад, ман мехоҳам барои шумо намин материалое ки барои чӣ тавре меган тӯи монакора нишон диҳам. Инора аз ҷумъабозори Саховатма ба навор гирифтагим, аз Кӯҳнабозор рӯзи ҷумъа омадагиам. И бозор ҳар рӯз кор мекуна, вале анами рӯзои ҷумъа амхе боро бисёран, амхе материалу ҳамин чизора бисёртар пайдо карда метавонед. Порсол ман як видео карда будам доир ба ҳамин мавзӯъ, амхели материалҳо ва ба наздикӣ боз ҳам амхели комментария шид ки ҳамин материалҳоро боз ҳам нишон диҳед. Инак манзури шумо мегардад чӣ намуд материале ки дар ҳаминҷа дида истодаед. Нархошон сар мешава аз 20 сомон то 30 сомона. ина комбахт астаю аднатониву балху ҳама чи ҳастай фурӯшӣ, вале ино аксарияташ 2 метр 2,5 метран, 3 метра надоранд. қариб ҳамаш амхе камакай барои тӯй мондан бисёриҳо омада аз анамиҷа харидорӣ мекунад. бинед болгарскиҳои пешина будай чӣ хеле ки медонед бовар кунед, ами болгарскиро ози амиҷа 30 сомон фурӯхта истиянд, 2 метрай. Сифаташ аҷоиб, сифати пешинае ки аямиай